Салому алейкум, дӯстони азиз, хубе, тинҷе? Навай хом хестам, и кору бора бида, хом дидам, ки рост буда. Мерседес диди, С класс 222, 2011, автомат, полный комплект, пакет макет, чӣ меган, тари старт стоп, старт стоп, бо моторш чанда? Панҷ панҷ. Ло ҳавла вала қуввата ит валад, ҳама чизто не, ки банкрот мекунам. Хулоса, ки мошина диде, дӯстон, нархш чанда, ака? Нархш 1 миллион 800 под выкуп. 1 миллиону 800 Як под выкуп. сола. Ба Як любой сол чалиш ба любой чи алиш мешавад. Ба Баъд хонаи Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон алиш Дар мешавад. любой Ба як ҷо. савол. Баъд каси наличный бошад, чанд сум? Наличный боша, арзон мекунем, як 300 сум арзон мекунем. Як 500? Аа. Як 500 наличный. Мошина диде, дӯстон, кадме ки агар ин мошина бигирам, медонед, чӣ метиҳам? Як айфон подарка, айфони Pro Max, 15 Pro Max. Дигар кине, инаҳа, не, да торш мондагия, ина айфони Pro Max пачка ҳай. Ина, дӯстон, касе мехарад, дӯстон, айфони Pro Max бо метиҳам. Салонаш кожаный, старт стоп, ох бача, мультируль, обогрев, ҳама, панорама, дит панорама, люк дорад дасташ. Ина, дӯстони азиз, бибинед, ҳама шароитош хуб, тенҷ, хай, пакети мина дарунаш. Дӯстон, и мошинчаку барои ҳама мерседес суворо ҳай. Яко бо худаш мешад, якинед, якинед, дара мепушунд, якинед, чӣ хел мешавад? Нашид, оли бе ё оли сахт меё, о бо хча мекаша, раст мена, диде ё. Хулоса, ранги нойдо гап застем, и дискош як чи сумай. Хулоса, дӯстони азиз, бурдум вардум хела. Дӯстони азиз, нигаҳ кунед, бача, ин шароити яби мерседес суворо, хуш ба ҳолтон. Диде ё, мошинча бомба ҳай. Пробегиш 221 ҳазор ай, 221 ҳазор пробег дорад, дӯстон, дар Тоҷикистон. Нигаҳ кунед, як чӣ мегӯм, дӯстони азиз: ҳамин мошинча дар Тоҷикистон, дар Россия ба любой чиз бо алиш мешавад. Фаҳмида истода, одамай зӯруш нарасид, қариб банкрот шуда истода. Метавони, иншоалло, бигире, занг бизанӣ, бихариш. Ин атагашам тари бола, ай БМВ буда, хорошо да. Ҳамон хотир, дӯстон, метавони, иншоалло, ба дили пул чикор кунед? Занг бизанӣ, мошинчаро бихаред. Рақамҳо дар рӯи экран. Ба замин, ба хона, ба дар и бо под выкуп дода мешавад. Барори кор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.